риояи қонуну тартибот раҳнамо сӯи саодати зиндагист. салом арз мекунем ба якояки шумо тамошобинони арҷманд. намунае аз фаъолияти милисияи суғд дар самти мубориза бар зидди ҷинояткорӣ дар барномаи криминалии милисия хабар медиҳад манзури шумост. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дар Конибодон баъди 27 соли хонадорӣ шавҳар занро ба ҳалокат расонид. оқибати фоҷиавии муноқишаи Келину Хусур дар Истаравшан. чор дуздӣ дар дорухонаҳо. мусодираи танга аз металли қиматбаҳо аз ду сокини вилояти Суғд. силсила дуздиҳо дар бозори Исфара ошкор гардид. шарҳи ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милисия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. дар ҷамоати деҳоти Ғафур Ортиқови шаҳри Конибодон аз ҳиссиёти рашк марди 50-сола ҳамсарашро бо истифода аз корд ба ҳалокат расонид. бо гирифтани ин маълумот мақомоти милисия гумонбарро дар ҷои ҳодиса яъне манзили иstiqоматиаш дастгир намуд. мақомоти тафтишотӣ иттилоъ медиҳад ки зану шавҳар собиқаи 27-солаи оиладорӣ дошта соҳиби 3 фарзанди баркамоланд. бо ворид гардидани хабари телефонӣ ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодон дар хусуси марги маҷбурии зани 46сола сокини ҳамин шаҳр ҷинояти махсусан вазнин ба қайд ва бо изи гарм ошкор гардид. хело дарднок аст вақте баъди солҳои тӯлонӣ хонадорӣ кардан зану шавҳар хушбахтии оилавиро ҳифз накарда маргталаби ҳамдигар шаванд. дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Каримов Тоҳир Ғаниевич соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ғафур Ортиқови шаҳри Конибодон гумонбари куштори модари фарзандон гаштааст. ҳамсари ӯ Каримова Мавҷуда Иброҳимовна дар натиҷаи 3 захмӣ аз корд ба узви ҳаётан муҳим дилаш расонида шуда аз неъмати барқарорнашаванда яъне ҳаёт маҳрум гардид. кирдори хунин санаи 5 феврал тахминан соатҳои 14:00 дар манзили истиқоматии онҳо воқеъ дар кӯчаи Сотиболдиев хонаи рақами 50 содир шудааст. аз рӯи нишондоди гумонбаршуда дар ин вақту соат дар хона ба ғайр аз зану шавҳар дигар касе ҳузур надошт. Тоҳир Каримов дар ҳолати мастӣ баъди мушоҳидаи паёмакҳои воситаи алоқаи смартфони ба ҳамсараш тааллуқ дошта аз ҳиссиёти рашк ба ӯ муноқиша кардааст. ман гуфтам ин записа гуфтан духтарат би нишон метиҳам хохарот би нишон метиҳам то охири вае даказан мекуна. ина ман гуфтам кива нестиги боши мегӯе гуфтам. баъд чӣ гуфт ҳамсаратон? шумо безо кардид кива менависам гуфтам. муноқишаи зану шавҳар дар ошхонаи ҳавлӣ сурат гирифтааст. Тоҳир Каримов ҳамсарашро зада аз пой афтонида бо истифода аз корди ошхонагӣ амалеро уҷро намуд ки оқибати он ба марги ҳамсар анҷомид. ҷабрида баъди захм бардоштан аз корд аз дасти шавҳар раҳо ёфта тахминан 15 метр дуртар аз ҷои ҳодиса дар саҳни дарвозаи хонаи истиқоматиаш аз ҷароҳати вазнини бардоштааш ба ҳалокат мерасад. оилаи Каримов особи 3 фарзанд буда ба гуфти ҳамдиҳагон аз ин пештар миёни онҳо номуросоӣ ҷой надошт. рӯзгори худро аз муҳоҷирати меҳнатӣ таъмин менамуданд. мақомоти тафтишотӣ сабаби аслии ҷинояти фоҷиавиро ба ҳиссиёти рашки бемавриди шавҳар нисбат медиҳад. айни ҳол барои одамкушӣ нисбати Тоҳир Каримов бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст. боз як ҳодисаи фоҷиавии хунинро мақомоти корҳои дохилӣ дар ҷамоати деҳоти қалачаи калони шаҳри Истаравшан ба қайд гирифт. Исматулло Пулотови 52сола бинобар муноқиша ба миён омада келини 28солаашро бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат расонид. 6 зарбаи марговар ба қисмати сару рӯй ҷавонзанро аз ҳаёт маҳрум сохт. ҷинояти мазкур низ бо изи гарм ошкор гардидааст. мақомоти милисия ва прокуратураи шаҳри Истаравшан санаи 14 феврал ҷинояти қасдонаи одамкуширо ба қайд гирифт ки аз моҷаро байни Келин бо Хусур ба вуҷуд омадааст. ҳодисаи фоҷиавӣ дар ҷамоати деҳоти қалачаи калони шаҳри Истаравшан рух додааст. шаҳрванд Пулотов Исматулло Зиёдуллоевич соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандаи деҳаи қалачаи калон келини бевамондааш Хуршедаи Ҳомид соли таваллудаш 1991ро ки бо онҳо хоҷагии умумӣ мебурд дар натиҷаи муноқишаи ба миён омада бо истифода аз
олоти табар зада ба ҳалокат расонидааст. گپای آخر زده اومدن تا همینجا اومد همینجا زده رفت زده اومدن اینو کافر رفتن گفتم دستش دست داشتن اینا دست داشتن زدن اصلا دست یخ کرده داشتم همین نزدیکی به اومدن یک دست توکلو این طرف من خودم در خونه بزدم خونه در اومدم من که در اومدم خونه بعد من اینجا استفاده بود گرفتم шаш зарбаи марговар ба қисмати сару рӯй ҷавонзани танҳоро ки дар тарбия як фарзанди 5 сола дошт аз ҳаёт маҳрум намуд. шавҳари хуршедаи ҳомид соли 2015 ба садамаи нақлиётӣ дучор гардида вафот кардааст, аммо ӯ зиндагиашро дар ҳамин оила идома дода аз рӯи нишондоди гумонбаршуда исматулло пулотов келин нисбати волидони собиқ шавҳараш муносибати хуб надоштааст. چند سال شدی جنجال شما دوام دارد؟ بعد از من اومدم سرچم بعد از گذشتنش همین سال چند؟ سال 2015 ترامو بود بعد از سرچم گذشتن همین بالاخو پیدا شد سرم بود احتироми хусуру хуштомандро дар оғози муносибатҳои оиладорӣ ба навхонадорон тавсия дода мегӯянд ки баракати дуои онҳоро гиранд, аммо таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки на ҳама вақт ҷавонон аз рӯи ин тавсия хонадорӣ мекунанд ва нисбати нафарони онҳоро ба фарзандӣ қабул намуда, яъне хуштоманд ё хусур хушбин нестанд, ҳарчанд оқибати чунин рафтор барои ҷонибҳо нороҳаткунанда аст. ҳодисаи махсан вазнини ҷиноятӣ ки риштаи умри як нафарро канд ва шахси гумонбарро ҷавобгарии ҷиноятӣ дар асоси талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ интизор аст, натиҷаи доғоварандаи номуросоӣ дар оиларо баръало инкос менамояд. дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ду сокини вилоятро ҳангоми ба фурӯш баровардани тангаҳои Русияи подшоҳӣ дастгир намуданд. тангаҳо аз иёр ё пробаи нуқраи 875 сохта шуда, ҳамчун металли қиматбаҳо ба муомилот баровардани он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст. муомилоти баъзе аз металлу ашёҳои қиматбаҳо дар қаламрави Тоҷикистон ҷиноят эътироф шудааст. аз ҷумла тангаҳои қадимаи аз филузоти қиматбаҳо сохта шуда, ҳамин гуна кирдори ҷиноятӣ, яъне бастани аҳди ғайриқонунӣ барои фурӯши тангаҳои истеҳсоли асри 19 Русияи подшоҳӣ аз нуқра омода гардида, аз ҷониби шаҳрванд Тошматов Ҷонибек Умурзоқович, соли таваллудаш 1989, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ Ҳамид Алиеви ноҳияи Зафаробод бо маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванд Саматов Абдусалим Абдуллоҷонович, соли таваллудаш 1973, сокини ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов содир шудааст. бо гирифтани ахбороти оперативӣ, кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд амали ғайриқонуниро ошкор ва аз гумонбаршудаҳо 6 адад сиккаи нуқрафомро дарёфт намуданд. من تنگه آورده همون بازار بفروختم ندانستم که این خیلی جنایت بودگی نیست و بابام موندگی بود و خبردار نبودیم و خبردار می شدیم این کارو نمی کردیم. тангаҳо ба салтанати Русияи подшоҳӣ мансубият дошта, муомилоти он ба асри 19 рост меояд. ду адади он ки Ҷонибек Тошматов бар ивазаш 2800 сомонӣ талаб намуда фурӯхтааст, мувофиқи хулосаи ташхис аз хуллаи металли нуқра иёр ё пробаи нуқраи 875 сохта шуда, вазни хосаш 31,17 граммро ташкил медиҳад ва ҳамчун металли қиматбаҳои ғайримаишӣ дар қаламрови ҷумҳурии Тоҷикистон доду гирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст. 4 адад тангаҳои даврашакли дигар бо вазни 13,49 грамм ба гурӯҳи металлҳои қиматбаҳо дохил намешаванд. дар ин ҳолати ҷиноятӣ ҳаракатҳои фаъолонаи гумонбарон дида мешавад. ҳарчанд тангаҳо ба Ҷонибек Тошматов тааллуқ дошта бошанд ҳам, мавқеи Абдусалим Самадов дар пайдо кардани харидор ва ба муомилот баровардани тангаҳо аз металли қиматбаҳо намоён аст. аз рӯи ҳодисаи мазкур дар асоси талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. муноқиша миёни ду сокини маҳаллӣ дар шаҳраки навкати ноҳияи Спитамен ба қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ анҷомид. марди 54 сола бо истифода аз корд ба ҷавонмарди 34 сола ҷароҳати ҷисмонӣ расонида аз ҷои ҳодиса фирор менамояд. милитсия гумонбари ҷиноятро дастгир намуд ки аз рӯи маълумотҳои аввалияи тафтишотӣ бо ҷурми бо корд расонидани ҷароҳати ҷисмонӣ аз ин пеш 2 маротиба суд шудааст.
ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен оиди бо ҷароҳати халидаю бурида аз захми корд ба беморхона дастрас гардидани Шарванд Турдимуродов Асадбек Қузимуродович соли таваллудаш 1985 сокини маҳаллаи Сомониёни ноҳияи Спитамен хабари фаврӣ ворид гардид. чорабиниҳои оперативӣ тафтишотии мақомоти милитсия боизи гарм аз ҷониби кӣ дар куҷо ва бо кадом сабабҳо содир шудани ҷиноятро муайян намуда бошад ҳам ба зудӣ дастгир намудани гумонбари эҳтимолӣ ки ҷои ҳодисаро тарк намуда хилватнишиниро ихтиёр карда буд ҷаҳише дар фаъолияти оперативиро талаб мекард. зеро ду маротиба суд шудан маҳз бо ҷурми бо корд қасдан расонидани ҷароҳат ба одамон маълумот вобаста ба шахсияти гумонбар Ҷалолов Юсуф Шарифович соли таваллудаш 1965 сокини ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳияи Спитамен буд ки кормандони милитсияро ором гузошта наметавонист. фарзияи ферор намудани гумонбар аз ҳудуди ҷумҳурӣ ки мавқеи ҳамсарҳадии ноҳияи Спитамен ба ҷумҳурии ҳамсоя ба ин мақсад мувофиқ меомад аз фарзияҳое буд ки зимни коркарди он милитсияи сухт тавонист Юсуф Ҷалоловро дастгир намояд. дар рафти ҳаракатҳои тафтишотӣ омили ин муноқишаи хунин муайян шудааст ки аз рӯи шикояти додари Юсуф Ҷалолов нисбати додарарӯсаш яъне ҷалбдида гумонбар ба содир намудани ҷинояти мазкур иқдом кардааст. оқибаташро наандешида аз ҷанҷол байни ман ва додарарӯсам ба бародарам шикоят кардам. муноқиша миёни гумонбаршуда ва ҷалбдида ҳангоми рӯ ба рӯ шудан дар кӯчаи Сомониёни шаҳраки Навкат авҷ гирифта Юсуф Ҷалолов бо корди бо худ дошта зарбаи ногаҳоние ба қисмати чапи шиками ҳарифи худ мезанад ва ҷои ҳодисаро тарк месозад. Вай омада ҷиғ зад берун ба ки кофе менӯшем. Баъд мо сони се кас рафтем бо чун ман номаш Юсуф Акош Каримовна рафтем. Аммо мо чохона даже надаромадем. Ман берун ба ҷанг карда уже вайкат ман ҳақорат карда аммо дастас ба кисташ ба оказывается корт будаст ки корт ҳам бироварда задда. далелҳо оиди ҳодисаи ҷиноятӣ аз рӯи моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ банду баҳс гардида гумонбаршаванда Юсуф Ҷалолов дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва ислоҳ нагардидан маротибаи сеюм ӯро аз ҳаёти озоду осоишта маҳрум хоҳад кард. барномаро идома медиҳем. кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара пай дар пай содир шудани дуздӣ дар мағозаҳои ҳудуди бозори марказиро пайгирӣ намуда ду гумонбари ҷиноятро дастгир намуданд. аз чапдастии гумонбаршудаҳо 10 соҳибкор зарар дидааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабинҳои оперативӣ ба кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара муяссар шуд ки шахсияти гумонбарони дуздиҳои силсилавиро дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Исфара ошкор ва ба ҳаракатҳои минбаъдаи ду нафаре ки ба моликияти мардум дастдарозӣ доштанд нуқта гузошта шавад. дуздиҳо асосан дар мағозаҳои хӯрокворӣ сурат мегирифт ки дар содир намудани он мақомоти милитсия Шарвандон Зоиров Раҷабалӣ Ҷурабоевич соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сурх ва Мунавваров Мансур Исмоилович соли таваллудаш 1985 сокини шаҳри Исфараро гумонбар меҳисобад. ин нафарон дар 12 ҳолати дуздии маҳсулоти озуқаворӣ аз мағозаҳо гумонбаранд ки бо шеваи содда яъне ҳангоми мушоҳидаи оворагии фурӯшанда ба дигар мизоҷ дилхоҳ маҳсулоти хӯрокаро бо худ мебурданд. ман дидам магазинчи банд буд рӯам аҳмият надод гирифтам рафтам. бо чӣ гирифтедам чин як масъала рӯған муҳтарам фурӯшанда ҳамун дукони шумо чӣ чизо гум шуда қахрачка роған равған, шакар, чойхушк, намудҳои гуногуни ширинӣ, маҳсулоти гӯштиву ширӣ ва боз чандин номгӯ маҳсулоти рӯзгор бо ҳамин тартиб бе пардохти маблағ ба даст оварда мешуд ва ин гуна муфтхӯрӣ ки ба соҳибкорон зарар расонда мешуд барои гумонбаршудаҳо Зоиров ва Мунавваров одат гардид. онҳо дуздиҳоро аз моҳи январи соли ҷорӣ оғоз намуда реҷаи муайян доштанд ҳар рӯзи истироҳатӣ яъне рӯзи якшанбе ва рӯзи ҷумъа баъди намози ҷумъа. зеро таври онҳо нишондод медиҳанд дар ин рӯзҳо бозор серодам буда фурӯшандаҳо сертараддуд ва амали ҷиноятӣ аз назари фурӯшанда пинҳон мемонд. чанд адад гирифта бояд чӣ шуд ҳамихи қанд гирифтам. ман дар ҳақиқат фарқ накардам. одам ки бисёр буд пакет кардагию дига кас ки банд шудагӣ ки фарқ накард.
ба иттилои тафтишот гумонбаршудаҳо 6 лаҳзаи дуздиро дар якҷоягӣ содир намуда боз ҳар кадоме дар алоҳидагӣ 3 ҳолат ба чунин кирдори беобрӯкунанда даст задааст. ин маводҳои хӯрокаро аз охирин дуздӣ ба даст оварданд ки ҳамчун далели шайъӣ барои тасдиқи гуноҳи онҳо истифода хоҳад шуд. айни ҳол нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар урфият беҳуда намегӯянд ки тухмдузд шутурдузд мешавад, зеро беҷазо мондан дуздро шердил ва барои амалҳои вазнинтар ҳидоят мекунад. милитсияи ноҳияи Спитамен тавонист чеҳраи дуздеро ошкор созад, ки дар як шаб 4 дорухонаро ҳадаф қарор додааст. нафари дар ҷиноят гумонбар пешсудшуда буда, баъди 2 ҳафтаи ба озодӣ баромадан дар ҳолати рецидив ислом ноҳпазирии худро исбот намуд. шоми 20 ба 21 январи соли 2019 якбора 4 дорухона воқеъ дар бозори марказии ноҳияи Спитамен ҳадафи ҳаракатҳои ҷиноятӣ қарор гирифт. шахсони номаълум бо роҳи шикастани қулфи даромад ғайриқонунӣ вориди дорухона гардида танҳо нақдинаҳои пулиро тасарруф кардаанд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди 2 рӯзи ҳодиса ба чирадастии дузд нуқта гузоштанд. дар гумонбарӣ ба ҷиноятҳои мазкур Шаҳрванд Нарзиев Дустмурод Хурсандбекович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон, ки қаблан соли 2017 барои дуздӣ ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гардидаву моҳи январи соли равон ба озодӣ баромадааст, омӯхтагӣ ба ҷиноятро такрор ва дар ҳолати рецидив дуздӣ ва суиқасд ба онро содир намудааст. ҷоиз ба таъкид аст, ки маротибаи аввал низ Дустмурод Нарзиев дар ҳамин ноҳия дуздӣ содир намуда буд. ман 3 январ 2019 озод шудам аз муассисаи ослоӣ. ман ин Спитаменро нағз медонистам. ба сайли гӯш омадам ва он такроран ҳам дуздӣ накардам. ҳар 4 дорухона дар як мавзеъ дохили бозори марказии ноҳияи Спитамен ҷойгиранд. аз 2 дорухона гумонбаршуда Нарзиев дасти холӣ набаромада аз яке 4600 сомонӣ ва аз дуюми 200 сомонӣ соҳибмулконро тасарруф кардааст. дар 2 ҳолати дигар тафтишот суиқасди дуздиро ба ӯ нисбат медиҳад, ки аз сабаби дарёфт накардани маблағи пулӣ ва ашёҳои арзишнок ҷинояти худро ба охир нарасонидааст ва зарари расонида шикастан ва корношоям кардани қулфи дар мебошад. ҳама рӯз бор ба доданамон дар кор буд. ба вай дору додагӣ кас наомад. ҳама инҷа вай кардам, партофта бирафтанде. Набошад ин хел пула инҷа намемонем мо. Касое дидам ки пул нест. Инҷанда мананда 4600 сомон пул будагист. ҳамуна кимки гром бирафтагӣ. Сони вай кардам, милисавои вай кардам, телефон карда ҷиғ задем. мақомоти милитсия панҷарапӯш набудани дорухонаҳоро, ки аз металли пластикӣ сохта шуданд, ҳамчун ҳолати мусоидаткунанда барои амалӣ гаштани нақшаи ҷиноятӣ медонад. баъди аддои ҷазо ва 2 ҳафта дар озодӣ будан Дустмурод Нарзиев ҳамин шароитро ба манфиати худ истифода кардааст. аксарияти дорухонаҳо дарошон пластик бо пластик таҷҳизонида шуда, аммо панҷарапӯш нагардидааст. аз ин лиҳоз ба шаҳрвандоне ки мисол дуздӣ содир мекунанд, даст ба чунин кирдорҳо мезананд, осон ва қулай мебошад ки дарҳои пластикиро осон кушода даст ба ҷиноят зананд. бо бурдани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷои будубоши гумонбаршуда Дустмурод Нарзиев муайян ва дар зодгоҳаш ноҳияи Ҷайҳун дастгир гардид. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. якчанд ҳолати сайди ғайриқонунӣ ё риоя накардани тартиботи муқарраршуда дар самти моҳидорӣ дар натиҷаи фаъолияти шуъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологӣ дар вилояти Суғд ошкор гардид. гузориши навбатӣ аз фаъолияти милитсияи экологӣ омода шудааст. риоя накардани меъёрҳои муқаррар гардида дар самти шикори моҳӣ метавонад талаботи экологиро халалдор сохта захираи табиии ҳайвоноти обиро коҳиш диҳад. шуъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологии мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо мақсади пешгирӣ аз чунин ҳолат чорабиниву санҷишҳои дахдор мегузаронанд. ҳафтаи равон дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик якчанд далели ғайримақсаднок ва бериояи талаботи муқаррар гардида сайд кардани моҳиро милитсияи экологӣ ошкор намуд. шаҳрвандон Эргашев Шӯҳрат, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Шарипов Аслиддин, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом бо вазни умумӣ 50 килограмм навъҳои гуногуни моҳиро ҷамъоварӣ намуда, мақсад доштанд ба бозори истеъмолӣ ворид намоянд.
ки бо ин кирдорашон тартиботи муқаррар гардидаи ҷамъоварии моҳиро халалдор сохта ба объектҳои олами ҳайвоноту наботот зарар расониданд. Вай нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон бо моддаи 210 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протокол ба расмият дароварда шудааст. ё ин ки шаҳрвандон Шокиров Ғафур ва Ҷабборов Бахтиёр истиқоматкунандагони шаҳри Конибодом қоидаи муқаррар гардидаро ҳангоми истифодабарии тури моҳидорӣ риоя накарда тури сурохиаш аз 35 мм хурдро истифода бурданд, ки боиси нобуд шудани моҳиҳои хурдҷуса гаштааст. навъҳои сурфмоҳӣ ва нуқрамоҳӣ 10-12 сантиметра ки имконияти афзоиш ёфтан доштанд аз тарафи моҳидорон сайд шудааст, ки хилофи истифодаи босамари захираҳои табиӣ мебошад. нисбати ин ҳуқуқвайронкунандагон бо моддаи 223 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб ва ашёҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ мусодира шудааст. фаъолияти кормандони милитсия оид ба масъалаҳои экологии вилояти Суғд дар самти ҳифз намудани захираҳои ҳайвоноти обӣ ки метавонад ба рушди моҳипарварӣ мусоидат намояд, равона гардида ба гуфти масъулин боз вусъат дода хоҳад шуд. ҳар нафар ӯҳдадор аз қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳро риоя намояд, то ин ки иштирокчӣ ё сабабгори ҳодисаҳои нохуш нашавад. дар ноҳияи Деваштич пахши пиёдагарди 66 сола аз ҷониби ронандаи сабукрави Opel ба марг анҷомид. бозрасии давлатии автомобилӣ бо манзури ин ҳодиса эҳтиёткориро ба иштирокчиёни ҳаракати роҳ тавсия медиҳад. ҳангоми дораи воситаи нақлиёт наандешидани чораҳои бехатарӣ метавонад боиси дучор шудан ба садама гардад, ки оқибати он ҳодисаҳои нороҳаткунандаро дар пай дошта метавонад. пахши пиёдагард марди 66 сола дар ноҳияи Деваштич ба ронандаи автомошинаи Opel Vectra Холматов Шоҳзаид Толибҷонович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ғазантараки ҳамин ноҳия нисбат дода мешавад. Раба туман буд ба зӯр медидем якдигар як мошина бардошта мебурдик будам ки не ду се та одам аз ҷои вай ғайб назану лучи скори ба телефон кун гуфт, телефон кардам, скори омад. ҳодиса санаи 14 феврал тахминан соати 6:50 дақиқа дар ҳудуди ноҳияи Деваштич ба қайд гирифта шудааст. ронанда бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагардро ки мехост роҳро убур намояд, пахш намудааст, ки аз осеби вазнини ҷисмонӣ ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг дар ҳудуди шаҳри Конибодом ба қайд гирифта шудааст. санаи 15 феврал тахминан соатҳои 11:25 дақиқа ронандаи автомошини боркаши тамғаи газ Равшан Каримов ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди ҷамоати деҳоти Ҳамробоев деҳаи Кучкак аз уҳдаи дораи автомошина набаромада ба канори чапи роҳ баромада велосипедрони 11-соларо пахш намудааст. натиҷаи ин садама низ оқибати ғамангез дорад, зеро велосипедрони ноболиғ аз ҷароҳатҳои гуногуни бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳафтаи гузашта ҷавонони фаъолро роҳбарияти мақомоти милитсияи вилояти Суғд барои ҳамкорӣ бо милитсия ва саҳми муносиб дар пешгирӣ ва мубориза бо кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ҳавасманд намуд. дар ин бахши барнома вобаста ба чорабиниҳои тарбиявии мақомоти милитсияи Суғд ба шумо маълумот медиҳем. бо мақсади қадршиносӣ намудани ҷавонони фаъоли Суғд, аъзоёни гурӯҳи авангард ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти милитсия баҳри пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ саҳм мегиранд, бо дастури вазири корҳои дохилӣ дар маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинӣ сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо, масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони дастгоҳи марказии раёсат ва шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои минтақа, ҷавонони гурӯҳи авангард, омӯзгорони муассисаҳои таълимии олӣ ва миёнаи касбӣ, кормандони ҷавони милитсия иштирок доштанд. имрӯзҳо роҳбарияти ҳукумати мамлакат ва сохторҳои давлатӣ аз ҷумла милитсия ҳар як амали шоистаи ҷавононро ки баҳри солимӣ ва пешрафти ҷомеа гузошта мешавад бо самимият қабул ва қадр менамоянд. дар таҷрибаи вазорати корҳои дохилӣ намунаи зиёди ҳамкории ҷавонони фаъолро бо милитсия дидан мумкин аст, ки дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ гузошта шудааст. зимни чорабинӣ барои ҳамкории судманд бо милитсия сардори раёсат миннатдории роҳбарияти вазорати корҳои дохилиро ба ҷавонони гурӯҳи авангард расонида, як зумраи онҳоро бо тӯҳфа аз номи вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ сарфароз намуд. من نه تنها دل تن و جان را فدایت میکنم. ҳамин гуна чорабинӣ ҳавасмандгардониро роҳбарияти раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ бо ҷавонони гурӯҳи авангард
ва кормандони ғайриштатии милитсия дар минтақаи суғд доир намуд. Сардори раёсати мазкур полковники милитсия Ҳафизода Шодӣ Хуршед зимни мулоқот гуфт ки робитаву ҳамкории милитсия бо аҳолӣ метавонад дар пешгирии ҷинояткорӣ ва дигар падидаҳои номатлуб мусоидат кунад. Дар раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ ки аз субъектони амаликунандаи фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ маҳсуб меёбад, ба ин самти фаъолият таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. дар маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон вухӯрии сардори шуъбаи ташкилии нозиротии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд полковники милитсия Раҳимҷон Абдувалиев бо донишҷӯёни факултети бизнес ва идоракунӣ доир гардид. Вохири мазкур дар доираи нақша чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бо мақсади пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ, коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ ва тарбияи ҳуқуқии ҷавонон амалӣ карда шуд. Дар мулоқот на танҳо масъалаҳои ҷинояту ҷинояткорӣ, балки паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти ҷавонон баррасӣ гардида, ҳамчунин перомони дастовардҳои даврони истиқлолият маълумот дода шуд. Аз донишҷӯён чун табақаи фаъоли ҷомеа даъват ба амал оварда шуд ки вақтро зоя нагузаронида мунтазам савияи дониши худро такмил ва таҳкурсии тахассусиро мустаҳкам намоянд, то ин ки ҳамчун мутахассиси кордон ба камол расанд. Дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок намудан ва номбардори падару модар, донишгоҳ ва муҳимтар аз ҳама ватан будан ба донишҷӯён тавсия дода шуд. роҳбарияти факултети мазкур доир кардани ин гуна чорабиниҳоро барои таъсир расонидан дар камолоти маънавии донишҷӯён муфид арзёбӣ намуданд. раванди амалишавии стратегияи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2013-2020-ро бо баргузории ҷаласа дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилоят баррасӣ намуданд. тавре иттилоъ додан дар ин самт корҳои зиёде ба субут расонида шуда, рӯз ба рӯз нақшаи ислоҳот иҷро шуда истодааст. ҷаласаи навбатии аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия бо иштироки роҳбарияти раёсат, сардорони шуъбаҳои ташкилии нозиротӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, тафтишот ва хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонон доир гашт. дар оғоз муовини якуми сардори раёсат полковники милитсия Музаффар Ализода ҳадафи баргузор намудани ҷаласаи якҷояи кориро тавзеҳ дод ки мақсади он ҳарчи бештар ноил шудан ба натиҷаҳои мусбӣ дар самти амалисозии стратегияи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2013-2020 ва барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2014-2020 мебошад. тавре дар рафти ҷаласа қайд гардид, иштироки бевосита ва мустақими шаҳрвандони касбу кори гуногун дар раванди ислоҳот хеле муҳим мебошад ва бояд шаҳрвандон имконияти осони пешниҳод намудани таклифу дархост ва фикру андешаро дошта бошанд. зимни муҳокимаи ин мавзӯъ дар баробари ба таври анъанавӣ гузаронидани афкор дар байни аҳолӣ, ташкили барномаи микрофони озод, гузоштани сандуқи ҷамъоварии пешниҳод вобаста ба ислоҳоти милитсия дар нуқтаҳои серодам ба мақсад мувофиқ дониста шуд. зеро ҳарчи соддаву осонтар ва ба мардум дастрас бошад, маълум хоҳем кард ки аҳолӣ дар оянда милитсияро чӣ гуна дидан мехоҳад. аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар назди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд маълумот доданд ки давоми 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ як қатор чорабиниҳои ташвиқотӣ ва таълимӣ тарбиявиро ба нақша гирифта амалӣ намуда истоданд. ҳайати иштирокчиёни ҷаласа дар баробари баррасии барномаи кории шӯро дастури супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилиро мавриди омӯзишу муҳокима қарор дода барои самарабахшии фаъолият қарорҳои дахдор қабул намуданд. инҷо расидем ба фарҷоми барнома. айби дигаронро дида камбудиҳои худро ислоҳ намудан рафтори оқилона аст. мо гуфтем, боқӣ хулоса ва амал аз шумост. то дидори навбатӣ, хайр.